салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, имрӯза набори мо мешавад аз бозори Корвон тарафи Пажарка, дуюм дарвоза, дасти чап медроянд. дуюм дарвоза, магазини рақами 108, якум ряди магазинои шишагӣ мешавад. ҳам ки дуюм дарвоза дромадед, дасти чап дроянд. мана марҳамат анамхе двойкой фасон омадаги абаяву шарфо беҳад интихоби ҳар хелай аз ма шумо да нишон метиҳам. бор бисёр омадаги новинка. марҳамат хоҳишмандо, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай. фақат занҳо илтимос нависен, чизеро ки нафаҳмиден занҳо нависен. мана абаяҳову шарфҳои тобистона диден чихе фасоно омадагиай. духтарако нигоҳ кунед, чихе абаяҳо двойкаҳо бисёр аиҷа, ҳамаш ҳархелай рангошон. ина нигоҳ кунед, сиёҳи аднатониам дора, ҳамашон бо ҳамроҳшон шарфай. ҳанами дукон биёянд, ино қиматӣ будан 700-800 сума абая будан. ҳози чанди додестен? ҳози 550 сомониай. бо савдогарда занг занед, суратон мепартоям. мисол агар ягон таша интихоб карда бошед, на рақамош ҳастай дар рӯи экран, шумода бо суратора мепартоя. марҳамат нигоҳ кунед, чихе хушрӯан гулошонам, хучонам аҷоиботай. иҷада интихоб васеай, ҳар як таша мисол нишон дода намешава. барояму якчанд таша да маникен маҳози нишонтон додум. хел каседа маъқулай, мисол да савдогар худаш гап занед, шумо да суратоша мепартоя. нигоҳ кунед, чихе рисункҳои фасон дора. мана духтарако ҳамаш абаёи фасон. и размерошон чихелиай? Беразмеран чихелан? размер дорен? то чандай калонаш? то размери 60 размер будай. мана и рангакшам светлишаш нишонтон тиём. хеле лаудоманяй бои. хулас ҳамашон инами новинкаҳои ҳозира бори нав. мана 550 сомонӣ метиҳанд двойка абаяву шарфа. ана ба духтаракои азиз, иҷада чанд намуд борои нав боз омад. мана ипекҳои фасон, чанд хел ипек омадай. анаминора ҳамашона нархошона 400 сомонӣ кардагиян. хоҳишмандо, дар бораи доставка доран надоран, марҳамат рақамҳои савдогар ҳастай дар рӯи экран. шумо худтон метавонед ки аз хучон мустақилона пурсен. фақат занҳо нависед илтимос. не гирбишинай, платяи хушрӯ гирбишинӣ. мана ин тарафда бо паплиниёшам ҳастай. паплинора ман нишон метиҳам. ино паплин дидед, анай паплинакошон фасонакай. паплинакотон чандиян? ина нигоҳ кунед, чихе платя омадай. ино нархошон чандаян? 400 сумина новинка. борои киҷоян ино? дубайский будай духтаро. мана аднатониёшам ҳастай. хулас бо худтон биёен, касе мисол вақт дошта бошад духтарако, биёен анамин тарафи Пажарка, бозори Корвон тарафи Пажарка, дуюм дарвоза тарафи чап мегарден. якум ряди магазинои шишагӣ, магазин рақами 108. суроғаша ки нафаҳмиден, марҳамат савдогара хуча пурсен, мефаҳмонатуна. инаё борои новинка, бори Дубай меган 400 сомонӣ. бо арзон меша, хучона пурсен, бо арзонтон мекунам. чанд намудай. мана иноям платяи новинка. накоша бинед, бо хеле кардаги қисми поёнаш боша парпарай. мана азанаин рангшам ҳастай. хулас инами ҳамаи ҳамин новинко балшмеркаян. размерои калони хушрӯ доштиян. ҳарир, лас, ҳар хела новинка. нархошон 400 сомонай. бо арзон меша. хоҳишмандо метавонед омада аз наздик бинен. хушрӯбиша бо айпеш мебинед. чиқа хушрӯай моделаш. ина баъд қафутарак бренд. ина
кондиционер материалаш мана ҳама ранг ҳаста. Иам ами 400 сомон. Рангош калон. Ина бинед. Ана микрто ҳамаш новинкаян. Мана. Чанд ранг дора ай. Рангакои фасон ба размерош калони хушру духтагиай. Нигоҳ кунед. Кондиционера. Микртоша бинед оригинал. Хулас духтарако кадомеша намефаҳмед. Ягон чиша агар нафаҳмиден, рақамҳои савдогар дар рӯи экран ҳастай, пура айхчон фаҳмен. Бош мода сурат мепартоям. Мана. Поёнаш нигоҳ кунед, чӣ хел расклешони хушрӯай. Болош бритальняй. Мана. Иноям ҳамаш я нархай 400 сомонай бо арзон мешавад. Сифатҳои хуб. Ина нигоҳ кунед. Качествои материалда гап нест. Бори куҷояй? Материали Дубай будай. Вора нишон додум ози. Аз ана ино нишон тиед лассо. Ипеко. Ласса ипекаи. Ана ин духтена ино хушру духтаро. Мана размерош калони хушрӯай. Размерои балишмер кадам меша. Чанд рангай. Мана писташкови рангаш ҳастай. Ира нишон додем. Исё ҳамаш мода нишон додум. Ана инам дора бинен. Чақа хушрӯай. Материалош муллои макай. Итальянка. омадед бо ай пеш мебинен духтарои азиз. Сифатоша. Ана инора нигоҳ кунен. Ана ино. Ё чанди? 400 сомон. Размерои калон. Оригиналош. Тамошобинони азиз. Ана қисми болода чӣ намуд куртае ки мебинен 280 сомонӣ аксияй. Ҳамаш 280 сомонӣ. Уна абайяҳоям ҳаста, иҷада куртуҳоям ҳаст. Чизе мегирен? Ҳамин 280 сомон нархаш. Тамошобинони азиз, ана хеле комплект доштиян 500 сомон. Метавонед бо омадаи наздик хушрӯак бинен. Курташ паплинай, накидкаш шифон. Дӯстони азиз, ана ин ҳиҷобо ҳаста. Ваян фирмаи Humelian ҳамаш. Ино 1000 сума ҳиҷобан. Вале ози аксия рафтестай 500 сомонӣ кардагиян. Ина бинен чӣ хел хушрӯан. Сифатошда гап нест. Качестваш супер. Яъне кори дастияй бо. Аз наздики омаден бо хушрӯ мебинен. Размер доран. Ҳама размерош ҳаст. Ана ин рангаш боша қиматтар омадагӣ ки ҳаст. Ин рангша 700 метиян. Иям аму фирмаи Humelian. Ира фасонаш дигартаракай. Мана. Рангаш фиолетовияй. Диден? Ана ин ҳиҷобора мебинед чӣ хел хушрӯай. Инора 450 кадагиян. Ина фирмааш. Бисёр ҳам материалаш мулоимаки хушрӯ аз наздик. Марҳамат хоҳишмандо. Метавонем ки дархост кунен. Размероша дорам. Бо худчо напурсен хушрӯ када суратча мепартоя. Инчунин иҷада аксиони боро ҳастай духтаро. 180 сомонӣ ҳамаш. Ана чанд намуде ки мебинен. Ҳамашон 180 сомон. Спорт стило ҳастай. Мана куртои туркӣ. интихобаш бисёрай. Омада бо худтон мебинед. Рубашкои фасонай. Ҳамаш 180 сомонӣ. Мана қисми болора ман ҳозир шумода фаҳмондам ки ҳамаша 280 боло будагиё. Ҳамаш 280 сомонӣ курто. Баъд аксия ҳастай дар пойафзол. Манами чӣ намуде ки мебинед тоза бори Туркияй 250 сомонӣ аксия. Сабука ки хушрӯан сифатошон аҷоиб фасонай. Бо аз пеш мебинен аҷоиб хушрӯан аз пеш. Сабука размеро мондагӣ нестай. Бисёрш размерош тамом шудагиай. Барои ҳамон аксияда ино ам хел нарх рафта истодай. Мана нигоҳ кунед. Ҳамаш аксиони нархо. Диден? Сифатошда гап нест. Аҷоибот. Ҳама ҷода 350 ҳам.
اینا 252 دیستا بدین درناشون مولویم دوبنه ترکیان همش تخترکوی عزیز фирмаи машҳурае мана чабина чиқа нежная ан шлёпкачо иёям аму нархана 250 хулас ки ҳама чи шлёпке чи анаи намуд красовкиё чи чизе ки мехоҳем ё аксия рафтиста 250 сомонӣ сумкотон чанд сме ана баъд сумкои брендови ҳаст сумкои оригинали кожа ай каммондагиар ҳамиё ҳамаш ҳози аксия 300 сими 400 мефурӯхтанд ҳози 300 сими дода истодаанд марҳамат сумкои хушрӯ касе гирифтанияе ки сифати нағз дошта бошад нависед ҳами савдогар дар рақамош ҳаст мефаҳмонатона бо сурача мепартояд хутон интихоб мекунем тамошобинони азиз дариҷа двойка ва тройкаи паплини ҳастай чандиян двойкатон чанда двойкаошон 200 сомон тройкаошон 250 сомон мана ай паплин тоза ҳар хелаяй марҳамат хоҳишмандо суратош дар кор боша чонда нависем бо суратоша мепартоям двойка юбка катяя юбка уни хели спортивкай аз паплинай спорт стил мана паплинакош хушрӯа юбкаш дарози то замин паплинаш ҳеч намеша сифаташ нағзай ина мира ҳастай ко ҳа тройкатона набошам нишон метем ко аз тройкара нишон метем ази чанд ранг доре на мана двойка тройка чизе ки хоҳем духтаро ҳастай инаи кардиганшай аями тройкара баъд курта поча дорада мана ин курташай курташ остинаш калтаяй баъд поча дора почашам ранги курташай хулас тройка размери калон почаша бина чиқа почаш калони хушрӯай хулас анамино борои новинкая ина тамошобинони азиз двойкои фасон овардиян чанди 200 сомони кати почаошон мана чанд намуд доранд паплинак касе ки дидан мехоҳад бо худтон мустақилона биёен аз наздик бинем як бори дигар такрор мекунем ин набор аз бозори корбон тарафи пажарка дуюм дарвоза ворид ки гаште дуюм дарвоза тарафи чап гарден якум ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 108 биёен бисёр борои новинка омадагай ва тез аксия сар метиҳанд ҳама намуд борошонда хусусан беҳада наминошон хушрӯай хтарако бо нархи арзон 550 сомонӣ пешниҳод кардагиай абаяву шарфҳои фасон анай куртои туркира 600 сомониву 480 кардагиан куртои қимати 700-800 сомон буданд бо касе дар кор боша мисол аз наздик омада бинен сифатошон аҷоиб нағзай фақат анами қисм